Тоҷикистон душанбе фурудгоҳи байналмиллалӣ санаи 24 октябри соли ҷорӣ қабули меҳмонон аз кишварҳои қураи Осиё, Аврупо ва Амрико оғоз гардид. бештари меҳмонон бори нахуст ба Тоҷикистон сафар карданд. Нигоҳи аввали онҳо аз кишвари мо хубу хотирмон боқӣ мемонад. онҳо гуфтанд ки ҳар ҷое сафар кардем бо чунин дастагул ва нонҳои болаззат моро пешвоз нагирифтанд. дар рӯзи аввал барои ба қайдгирии меҳмонон намояндагони IMMAF омода буданд ки онҳоро сабти ном намоянд. ما دسته از تیم از افغانستان با 2 مربی و 3 کوچ 5 ورزشکار آمدیم. دستاورد خوبی را تا در نام افغانستان رقم بزنیم. И вот мы уже второй день здесь, в Таджикистане. Спасибо большое за гостеприимство, за то, что встретили нас. Надеемся, что соревнования пройдут на высоком уровне, что бои будут конкурентоспособными. Ну а всем бойцам и всем соперникам и вообще всем атлетам, которые сюда заявились, здесь участвуют, самое главное без травм, с победами. مسابقاتی هم که تاجیکستان میزبان باشه قطعا کیفیت بالایی خواهد داشت. فکر می‌کنم در آخر از کشور جمهوری تاجیکستان که می‌گونم مسابقات را اندازی کرد. дар ин чорабинӣ 20 давлати рӯи олам иштирок мекунанд ва павлӯи ман аст президенти Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ кишвари Ҳиндустон Sharif Muhammad Bapu. You're welcome to our country. It's amazing being over here, a new country, a new city, Dushanbe. The people are amazing over here. The hospitality was wonderful. How do you think about our team? Of course, everybody is well prepared for this event. Tajikistan MMA Federation have a very good team. I think Bahrain Federation and Tajikistan Federation will have a very good competition, and we wish them all the best. And I could see Kazakhstan is also they've got a big team actually. The size of the Kazakh team is big. Tajikistan itself, it's a big team, but Bahrain is also quite good because they have got a couple of champions of the world participating in it. India also this time the team is not that big. It's a 8-member team. So the team India is looking very good, but like I said, your preparation is separate, but when you really compete in the cage, then you really don't know whose game it is gonna be. But yes, the two teams which will be for the biggest contention would be Kazakhstan and Tajikistan because they have a huge team. It's a big athlete number. як гурӯҳи калони катменҳо барои мастер класс гузарониданд ва ҳамзамон сафарбар намудани як қатор нафарон ҳамчун катмен ба чемпионати Осиё дар Тоҷикистон ташриф оварда буданд. Мурод Шарипов ягона мутахассис дар ин самт аз Тоҷикистон мебошад ки дар созмони IMMAF ӯро ҳамчун катмени дараҷаи S дошта мешиносанд. طرف تجمع سرتیفیکات داده میشه برای اشتراک حقوق پیدا کردن در اشتراک در آزمون‌های ملی و غیر این در دوام مسابقه بچه‌ها پرکتیکا میگذارند بچه‌ها را هم متخصصای بین‌المللی مشاهده میکنند بعد از بین بچه‌ها خلاصه‌براری میکنند ادامش که موافق سرتیفیکات بین‌المللی сертификати байналмиллалӣ дода мешавад. Категорияи C. иброз намуд ки барои ба даст овардани сертификати дараҷаи байналмиллалӣ чемпионати Осиё дар Тоҷикистон василаи хубест, чаро ки худи ӯ ин унвонро дар муҳлати 1.5 сол соҳиб шудааст. Катмен шахсиятҳое ҳастанд ки варзишгаронро барои муҳорибат дар ринг тайёр мекунанд. Аз он ҷумла мо дастҳои онҳоро мебандем ва дастпӯшакҳои онҳоро мепӯшонем. мақсад онҳоро мо барои муҳорибат сафарбар менамоем. Санъат Донги аз кишвари Италия дар баробари печонидани даст ҳамзамон забондонии мутахассисони ин риштаро ба назар мегирифт. Here you can put the tape till here. Okay? ҳангоми суол кардан сараввал аз меҳмоннавозии тоҷикона сухан кард. It's my first time in Tajikistan and I think I'm in love with this country because the welcome was really amazing and they let feel us as a part of something which is incredible.
the people are really nice with big heart. барои печонидани дасти варзишгар 15 дақиқа вақт ҷудо карда шудааст ки дар ин фосила катменро зарур аст ки рисолати хешро дар сатҳи олӣ иҷро намояд. матои махсусро гирдидастон 7 маротиба дафъ мезанонанд. мо аз ин боз як чизҳои навро ба худ гирифтем. нишона барои чӣ мемонанд? барое ки варзишгаро яке агар худсарона ира кушоянд байншон дар он кор кунанд, то ҳамун нишонаҳо нишон метиҳанд ки ҳамин бинтовкаи катмен ҳуй карда шудааст. гӯем ки организаторҳои чунин мусобиқаҳо ташаккур зиёд мегӯем ва хоҳиш мекунем ки чунин мусобиқаҳо дар ҷумҳурии мо бисёртар шаванд. баъди баргузории чунин мусобиқаҳо малакаи мо дар ин ҷода зиёду зиёдтар мегардад ва кӯшиш менамоем ки дар сатҳи байналмиллалӣ низ иштирок намоем. масъулон кори худро дар сатҳи олӣ анҷом доданд. мастер-класс ё худ тренинги коршиноси итолиёвӣ ба хубӣ анҷом ёфт. ҳама тайёрии худро ба чемпионат медиданд. The event and these guys they are trying all the best. We appreciate because they are going to help us. Step by step they are improving. то кушодашавии мусобиқа як рӯзи дигар боқӣ монд. як моҳ қабл аз баргузории чемпионат варзишгарони тоҷик дар яке аз зеботарин осоишгоҳи кишвар шоҳанбарӣ ба истироҳату фароғат ҷалб карда шуданд. масъулони Федератсияи TAJMMAF гуфтанд ки ин тадбир дар оромии рӯҳу асаби варзишгарон таъсири назаррас мегузорад. қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ макони баргузории чемпионат интихоб гардид. ду ҳашкунҷаро дар маркази майдон гузоштанд шаҳодат аз он медод ки дилбохтагони санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ имкони хуби тамошоро ба даст доранд. студияи сайёри телеварзиш омодаи сабт буд. чанде пеш студияи номбурда чемпионати дучархарониро мустақиман дар сатҳи ҷаҳонӣ пешкаши тамошобинон кард ки баҳои баланд гирифт. таҷриба болои таҷриба. рӯзи ифтитоҳи чорабинӣ ба санаи 27 октябри соли ҷорӣ рост омад. дар маросими кушодашавии мусобиқаи қурраи осиё раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, раиси Федератсияи TAJMMAF, президенти IMMAF иштирок карда дар назди шумораи зиёди ҳаводорони ин риштаи варзиш суханронӣ намуданд. гуфта шуд ки соҳиби истиқлолии кишвар моро ба ҳама мақсадҳои нек мерасонад. даврон ҷураев аз дастгириҳои ҳукумат ва шаҳрдории мамлакат ҳарф зад. керит браун суханрониро чунин оғоз намуд. то кунун ба фикр мерафтам ки чаро тими TAJMMAF дар тӯли 3 сол тавонист ки қатори дастаҳои таҷрибадор қадам гузорад. ҷавобашро ин ҷо пайдо кардам. дар ҳақиқат тоҷикистон ватани варзишдӯсту варзишпарвар будааст. қадамҳои аввал бароямон хушҳолӣ овард. бовар дорам ки ин охирин сабқатҳои байналмиллалӣ нест ки тоҷикистон дар оғӯш мегирад. ва ниҳоят фаро расид он рӯзе ки дер боз интизораш будем, яъне чемпионати осиё оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар тоҷикистон шурӯъ гардид ва беш аз 20 давлати рӯи олам дар ин чемпионат иштирок хоҳанд кард ки тоҷикистон дар ҳайати 52 нафар ин ҷо сабқат хоҳад кард. 14 ҷуфт муҳориба дар рӯзи аввал хубу хотирмон сипарӣ гардид. шоҳҷаҳон каримов зери вазни 52 килограмм бар муқобили одил сайфуддинов аз ҷумҳурии ӯзбекистон баромад кард. рақобати асомиддин саида мирзода бо ҷамшед тилаев аз ӯзбекистон дар вазни 56 килограмм сурат гирифта ба нафъи варзишгари мо анҷом ёфт. зери вазни 61 килограмм мирзобек умаров бар ҳарифи ӯзбекистонӣ раҷабали муродов пирӯз омада рохати баъдиро ба даст овард. меҳроҷиддин мирзоев дар вазни 81 килограмм бо рақиби қазоқистонӣ санҷар чахулакбаев рақобат карда бо хулосаи доварон дастболо гардид. исо мухторов ки тайёрияшро зери вазни 77 килограмм дида буд бо ҳарифи қазоқистонӣ майдондорӣ намуда сипас бо ҳалномаи доварон дасти рақибро боло дид. дигар варзишгароне ки дар рӯзи аввал сабти ном буданд майдондорӣ намуда яке ба даври баъдӣ дигаре бошад ин чорабиниро ба ҳайси мухлис тамошо намуд. Отличный турнир, я не сомневаюсь, что все будут счастливы и удовлетворены результатом, особенно для зрителей картинка будет на высшем уровне, она сегодня уже, а также и бои сами показали очень хороший уровень.
рақобатҳои рӯзи аввал нисбат ба дигар рӯзҳо кам буд. бозии футболи хурд миёни намояндагони IMMAF ва Федератсияи TAJMMAF баргузор гардид. Академияи Ювентусро барои бозии футбол макони созгор дониста рӯи майдон омаданд. аз аввал то ба охир бартарӣ бар нафи Тими Мунтахаби мо ҷараён гирифт. дар ниҳоят бо ҳуштаки довари марказӣ дастаҳо аз майдон берун омаданд. در واقع میتونم بگم جزء محدود دفعاتی بود که من در زندگیم فوتبال بازی میکردم. نمیدونستم میتونم گل بزنم. خیلی خوب بود و جو بسیار بسیار دوستانه بود. دسته تاجیکستان تاجمف خیلی عالی بازی کرد و دفعات زیادی باعث شد که ما ببازیم و همجور آیمف ببازه. خیلی خوب بود. تاجیکستان تیم تاجمف در واقع بهترین بود. дар рӯзи дуюми чемпионати Осиё оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ 53 муҳориба бояд баргузор гардад ва дар 17 он варзишгарони тоҷик сабти номанд. тибқи нақшаи Федератсияи умумии ҷаҳонии IMMAF рақобатҳо аз марҳилаи чорякниҳоӣ оғоз гардид. Ақрабак рақами 11-ро нишон медод. варзишгарон як ба 8 кунҷа мебаромаданд. зери вазни 52 килограмм 10 рақобат сипарӣ шуд. 8 сабқат миёни вазнҳои 56 килограмм басо ҷолибу диданӣ сурат гирифт ки ба варзишгарони мо тақдир ҳарифони Муғулистон, Узбекистон ва Қазоқистонро варақ зад. дидори Зафаршоҳ Шомил Саидов бо ҳарифи узбекистониаш дар сонияҳои охир бар нафи мизбон хотима ёфт. ӯ тавонист бо буғӣ кардани ҳариф роҳи худро ба даври баъдӣ ҳамвор созад. рақобати Муҳаммад Салоҳуддиновро ҳалномаи доварон муайян сохт. дар ниҳоят бо бартарии бештар исми худро дар табло дид. бо гузораи вақт дохили 8 кунҷа вазнҳои баландтар ворид мегаштанду яке пирӯз меомад, дигаре охирин баромади худро дар Чемпионати Осиё медид. набарди Манучер Риёев ҳатто таваҷҷӯҳи мардуми хориҷаро ҳам ҷалб намуд. ӯ 3 раундро бар нафи худ анҷом дода, ҳарифи эрониашро аз сари роҳаш дур кард. имрӯз ки якум баромади шумо буд бо ҳарифи эронӣ, чӣ чизҳоро омӯхтем ва ҳариф чӣ гуна буд барои шумо? имрӯз бо рақиби эрониам ман чунки якум рақобатам буд, хеле душвор буд, кушода шудам. боз якчанд хатогиҳое буд ки ман худам ҳис кардам. кӯшиш мекунам ки дар дуюм рақобатам ин хатогиҳоро накунам. аз ин чобравинӣ умед аст ки дар ягон вазне ки шумо баромад мекунед медал ба даст оваред? пешбинӣ намекунед? бале боварӣ дорам, чунки омодагии хуб дидаем. ҳатман боварӣ аст ки ягон мешавад, ягон дастоварди беҳтарин. то ин марҳила фаворит дар ин сабқа дастаҳои Тоҷикистон, Баҳрайн ва Қазоқистонро медонистанд, вале баъдан коршиносон ба хулосае омаданд ки тими Узбекистонро ҳам ба тоб чаҳоргонаи беҳтарин бояд шомил намоянд. Салом алейкум, мо аз командаи Узбекистон. Ҳамин мусобақаи Осиёба мо 30 нафар спортчикате омадем. Мусобақа зеру ташкил кардагӣ, ҳама ба рахмат. Таҷикистон ба пеш. Это на самом деле даст огромные возможности не только именно в спорте, но и, так скажем, в плане туризма. Даврон Федератсия Тоҷикистон MMA ассоциация зор меҳмончилик кардашад. Тоҷикистон халқаш зор меҳмон досимад. Инова калон рахмат. Уровень калон шудашад мусобақада. И в первую очередь хочу поблагодарить главу нашего государства, мэра нашего города и, естественно, президента любительского MMA Таджикистана Даврона Джураева за проведенный такой грандиозный турнир. Я не пропускаю ни один турнир данного характера, будь то оно в Абу-Даби или у нас в Душанбе. Вот, так что я думаю, что мы идем в правильном направлении. Нужно поддержать молодых ребят. У нас это в крови, так скажем. Именно ММА в хорошем смысле, да, единоборств. Единоборство — это на самом деле философия. Это не просто там уличные драки, это философия. ташкилёбии боз як федератсияи MMA ё худ муҳорибаҳои омехта аз ҷониби созмони IMMAF дар Осиё аз рушди варзиш дар ин қитъа гувоҳӣ медиҳад. роҳбари IMMAF меҳмони фахрӣ Керит Браун оиди пешрафти ин ришта дар ҷаҳон ва Осиёро хуб арзёбӣ намуда зикр кард ки муҳорибаи ғайрикасбӣ дар оянда омиле хоҳад шуд ки беҳтарин варзишгарон имкони хуби тамринро пайдо хоҳанд кард.
дар ҳамин замина роҳбари тозаинтихоб намояндаи баҳрайн муҳаммад қамбар интихоб шуд. Ба ҳайси муовини аввали ин ташкилот бошад Даврон Ҷураев соядаст гузошт. амирализода фарухро ҳамчун котиби генералӣ интихоб карданд. иброз доштанд ки шаҳри душанбе макони баргузории ҷамъомади Федератсияи навтаъсис интихоб карда шавад, ки зимни овоздиҳӣ якдилона розигӣ дода шуд. тамоми кишварҳои аъзои осиё дар ин ширкат меварзанд ва ҳамчунин мақсад ва мароми таъсис додани ин ниҳод дар дохили IMMAF бо мақсади рушду нумӯи варзиши намуди муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ дар ин кишварҳои осиё мебошад. масъалаи дигари созишнома байни дастаҳои Тоҷикистон, Ҷумҳурии Исломии Эрон ва кишвари Ҳиндустон сурат гирифта. Роҳбарон рӯи варақ баҳри ҳамкории зич соядаст гузоштанд. гуфта шуд ки минбаъд варзишгарон имкон доранд ки баҳри сайқал додани малакаи хеш ва мутобиқат ба боду ҳавои ҳар минтақа сафар намоянд. барои Отабек Раҷабов иштирок дар Чемпионати Осиё аввалин маротиба мебошад. баромадан ба марҳилаи финалӣ ӯро мебоист ду маротиба ба майдон омада ровиҳоро маҷбур созад ки исмашро ба забон оранд. дӯстони азиз, паҳлӯи ман аст варзишгаре ки дар вазни 62 килограмм Тоҷикистонро намояндагӣ мекард ва тавонист ки дар ин вазн ҳамаи рақибонро пушти сар гузараду ба зинаи ифтихории ин чемпионат барояд. Отабек Раҷабов, муборак шавад ин пирӯзӣ. хуб, чӣ гуна буд ин муҳориба? ин муҳориба барои ман хеле вазн гузашт, барои он ки ман ва бародари худ дар финал вохӯрдем. мо қатъивай аз ду тараф дар як вазн аз ду группа тақсим будем ва зада ба финал ҳарифои худро шикаст додем ва финал роҳат гирифтем ҳардумон ва дар финал мо бо якдигар як ҷанги бародарона гузарондем. берун аз клетка мо ҳамчун бародар мемонем ва бародар ҳастем. дар клетка ҳамчун ранги ҳариф баромад кардем. варзишгарони мо дар сатҳи баланд олӣ байналмиллалӣ баромад доранд. боиси фахру ифтихор аст ки имрӯз дар давлати мо чунин мусобиқа мегузарад. мо шукрона аз озодӣ мекунем, ободии ватан мекунем. шукрона мекунем ки чунин пешвои миллат дорем ки имрӯз ба давлати мо михел давлатҳои баҳрайн, ӯзбекистон, қазоқистон, дигар давлатҳо омадан хел мусобиқа дар сатҳи олӣ гузашта истодааст. худо кунад ки ҳамавақт ҳам хел давлати мо тинҷ ором бошад, варзишгарои мо ҳамавақт дар ҷои аввал бошанд, парчаму давлат номи миллатро дар асаи байналмиллалӣ ҳамавақт боло бардоранд. Я Уралбеков Бауыржан, являюсь тренером сборного Казахстана. В данный момент проходит чемпионат Азии, проходит на высшем уровне. Все спортсмены показывают хорошие бои на высоком уровне. Bharat Mata Ki Jai. Myself, Lakaraja Suresh Kumar, is a Team India manager, and I have been there from the starting, day one. Tajikistan was given very good hospitality for giving us a chance for the World Championships, making very good. It was a very good effort, and we have gone very well experienced. We have came 8, and we have won 3 bronze medals and 1 silver medal. We have came 8 people, but we have won 4. Because whatever the facilities given by the Tajikistan, it's very good for us, and we will clap for them. Да, Душанбе очень гостеприимный город, очень понравился, красивый город. ёдовар мешавем ки сабқатҳо миёни 18-20 сола ва ҷамъи 20 сурат мегирифт. акнун 7 варзишгар ӯзбекистонро дар финал муаррифӣ мекунад. шаҳри Душанбе зӯр аст, хушрӯй шаҳр будааст. ман якум марта доштем. шаҳр зӯр, хушрӯй, ҳар тараф одамошам зӯр. як нишасти хабарӣ дар ҳузури мухлисони бешумор ва намояндагони васоити ахбори омма оиди варзишгари муваффақи кишвар Нурулло Алиев сурат гирифт. бемуҳобо ӯро аллакай дар ҷаҳони ММА яке аз ҷавонтарин варзишгар мешиносанд. доир ба дастгириҳои тоҷикони рӯи олам нисбат ба ин варзишгари ҷавону умедбахши ватан дар гуфтаҳои Дана Вайт пайдо кардан мумкин аст. Нурулло, он пережил тычок в глаз и затем без проблем сделал свое дело. Хотите подключить Ground and Pound? Берите пример с этого парня. Да, поздравляю, приятель. Ты в UFC.
Нурулло Алиев, поздравляем! Керрит Браун, президенти IMMAF, барои роҳ ёфтан ба ҷаҳони UFC ӯро аҳсану офарин хонда таъкид рафт, ки Нурулло барои насли наврасу ҷавон намунаи ибрат хонда мешавад. суханронии Нурулло бо сипосгузорӣ аз давлату ҳукумати кишвар оғоз гардид. Замони кӯдакӣ рақобатҳои дигар варзишгаронро тариқи телевизион тамошо мекардем ва баъзеи онҳоро ба худ идеал медонистем. бо мурури замони истиқлол ба воя расидему роҳи худро ба даргоҳи UFC ҳамвор сохтем, ки аз ин баъд як тоҷикбачае низ идеале хоҳад гашт ба дилбохтагони ин ришта. ёдовар мешавем, ки Нурулло Алиев дастпарвари Восеи Юсупов мебошад. сипас Даврон Ҷураев оиди дастовардҳои Федератсия маълумот дода иброз дошт, ки мақсаду марроми мо ба мисли Нурулло тайёр намудани варзишгарон мебошад ва ҳамин аст, ки TAJMMAF барои тайёр намудани чунин варзишгарон дари худро боз намудааст. Меня зовут Любовь Лопатухина. Я являюсь IMMAF Medical Manager и работаю в сфере организации турниров по ММА уже 20 лет. В данном чемпионате я помогаю по вопросам медицины, по вопросам медицинского осмотра спортсменов до боев, после боев, регулирования фиксации медицинских травм, отстранения спортсменов, в общем-то, всех вопросов, связанных с медициной. тамоми амин ҳолатҳои тиббӣ ба зиммаи мо аст ва айни ҳол хушбахтона ягон осеби ҷиддӣ нашудааст ва мо тамоми кӯшиши худро ба харҷ дода истодем, ки то ин ки мусобиқаи мо ҷолиб гузараду беосеб гузарад. хоб дар ҷанбаст аз тарафи намояндагони IMMAF ягон баҳо дода мешавад ба шумо барои кор пеш бурдан? Президенти Федератсия IMMAF Керрит Браун аз мо дидан кард ва баҳои хубро гузашт. Мы работаем в связке с доктором Таировым, мы познакомились только на этом турнире, но мне очень понравилось с ним работать, и у меня самые приятные отзывы, и надеюсь, что нам еще удастся поработать неоднократно. В целом турнир проходит хорошо, мы очень довольны, мы у вас первый раз, и нам очень нравится. барои варзишгарон марҳила ба марҳила рақобатҳо шадид мегаштанд, вале ба бинанда тамошои он баҳсо ҷолибу диданӣ. се дастаи дастон аз аввал фаворити асосӣ дониста мешуданд: Тоҷикистон, давлати шоигари Баҳрайн ва Қазоқистон. Это говорит о том, что спорт растет, спорт развивается. Надеюсь, он будет также развиваться у нас в Казахстане. Я хотела отдельно поблагодарить посольство Казахстана, которое прибыло сегодня с представителями, сотрудниками и болели за наших ребят, будь то проигрыш, выигрыш и тому подобное. Это было очень приятно ощущать вот эту поддержку свою, своих людей из дома, что они здесь поддерживают наших ребят, наших спортсменов. Everybody is well prepared for this event. Tajikistan MMA Federation have a very good team. I think Bahrain Federation and Tajikistan Federation will have a very good competition. муҳорибаҳои ниҳоиро вазни 52 килограмм ифтитоҳ бахшид, ки ду тан аз намояндагони Тоҷикистон баҳри ба даст овардани мақоми ифтихорӣ сабқат намуданд. ва наздики чемпионат мир мешавад ва дар онҷо ҳаракат мекунем, ки боз ҷои аввалро ишғол намоем. ман боварӣ дорам, ки ҳамае ки дар имрӯз баромад доранд ҷои аввалро ишғол менамоянд. Тоҷикистон ба пеш. мо умеди комил дорем, ки парчамбардорони миллати тоҷик, фарзандони сарзамини тоҷик парчамро баланд мебардоранд ва суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон садо медиҳад. ба ин чемпионат аз Иордания ду варзишгар сафарбар карда шуд, ки дар баробари натиҷаи хуберо ба даст оварданд, кореро низ анҷом доданд, ки боиси ҳаяҷони мухлисон гардид. Говорит о том, что мы почувствовали вот эту вот любовь к вам, какую вы нам дали, какое гостеприимство мы почувствовали, какую любовь мы почувствовали. Он мне позвонил на утро и сказал: мама, я не выйду, пока у меня не будет таджикского флага. Я говорю: все. Я тут же подошла к вашим представителям, они мне дали флаг, они даже не знали. Я им сказала: не переживайте, мой сын хочет выйти с вашим флагом, потому что он хочет показать любовь этому народу и благодарность. My name is Hazm Kayali. Before anything, I would like to thank Tajikistan and the people of Tajikistan. They've been nothing but welcoming to us all. The tournament's been amazing. We live and we learn. Alhamdulillah for everything, and I'll see you guys next time. I love the people of Tajikistan, very hospitable, very nice. The fights are really, really good. They're
super happy to be here, super proud to win a bronze medal in Tajikistan and در سطح اولی گذشته استوزی اتمسفر واو بمبا. Oh, Dushanbe is a beautiful city, clean air, really beautiful trees. I love it. I love it. Dushanbe şəhərə şoldayım. Çempionati Asiya ما از سمرقند از ازبکستان و شویسکار میکنم sevmesiyekten Dushanbe ما مخصوص شد. то рақобати манучерияев бо тими қазоқистон аз ҷиҳати медал баробар будем. варзишгари ҷумҳурии ӯзбекистон барояш ягон монеа эҷод карда натавонист. дар ниҳоят бо буғӣ кардани ҳариф рақибро дар мақоми дуюм гузошт. нақшаи бисёр дорам, мехоҳам таҷрибаи худро боз ҳам зиёдтар хубтар кунам, ки чунки ин кори шӯхӣ нест. дар лигаҳои беҳтарин мехоҳам парчами Тоҷикистонро доим боло бардорам ва ташаккури худро барои Даврон Ҷураев мерасонем, ки барои варзишгарон имконият медиҳад дар ин хеле мусобиқаҳо баромад кунанд. дӯстони азиз, дар ин чемпионат варзишгарони мо тавонистанд ки аз ҳайати давставӣ мақоми аввалро гиранд ва заҳмати устодро инҷо бояд фаромӯш накунем. яке аз устодони беҳтарини тими TAJMMAF дар ин мусобиқа акай Бахтиёр. бори дигар табрик мегӯем шуморо акай Бахтиёр. хуб, чӣ таассурот аст пас аз оне ки масалан дастаи мо мақоми номро ишғол кард ва чӣ гуна буд ин чорабинӣ? ҳамин натиҷаҳои ҳамин меҳнатҳои ду моҳае ки дар як рӯз ду маротиба тамрин мекарданд, бачаҳо арақи ҷабин мерезонданд, чӣ хел гуфта буданд меҳнат бар ҳамин натиҷа оварда расон ки тими мунтахаби мо дар ҷамъбаст ҷои аввалро гирифт. рақибони мо хеле хуб буданд, таҷрибаҳои хуб доштанд, но мо ҳам хеле теории хуб дида будем. ҳазор раҳмат барои устодонамон ки заҳматҳо кашида буданд. سی و 5 медал аз чемпионати Осиё барои тими TAJMMAF як натиҷаи хуберо дар таърихи фаъолияти онҳо варақ зад, чаро ки дар ҳайати дастави Тими Мунтахаб Қазоқистон ва Баҳрайнро аз тарафи рост ва чап гузошт. ниҳоят бо ба даст овардани 9 медали тилло Тоҷикистон ба зинаи ифтихорӣ баромад. ин ба фикри ман як рӯзи таърихӣ аст барои варзиши тоҷик, барои намуди варзиши мо ва ман фикр мекунам ки ин дастоварди на танҳо варзишгарон, дастаи мунтахаб, балки дастоварди тамоми мардуми тоҷик аст. роҳбари Федератсия Даврон Ҷураев барои гузарондани ин чорабинӣ саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти шаҳрдориро назаррас арзёбӣ намуд. гуфта шуд ки ин ҳама дастовардҳо аз соҳиби истиқлолии меҳан дарак медиҳад. Hello, my name is Wissam Abinader. I'm the Executive Director in the International MMA Federation. I want to start first by thanking Tajikistan for the amazing event and for hosting us here in Dushanbe. And also I want to thank the whole team who did an amazing job for preparing this championship at the highest level and the highest standards. It was amazing. The energy was second to none. We can see the development also that is happening in Tajikistan in the junior and in the senior division, also in the youth division. And that's of course because of the great work that Tajikistan MMA Federation is doing. Davron, Bahtiyar and Farouk, all big names, hard workers, professionals. And also I want to congratulate also Davron on his position for the Asian MMA Federation and the formation also of the MMA Federation, which is historic, and the announcement was here in Tajikistan. So this is a historic event and also announcement that happened also in Tajikistan. Hello, my name is Shabul Farah from Lebanon. I came for the Asian Championship in Tajikistan, and thanks God I won the first place. And I hope for everybody to pass in this experience and get the gold medal. I've been so impressed from the very start when I started commentating with IMMAF from the Tajik team. They went from prospects to true contenders in no time. And you see, pretty much every Tajik fighter has a very well-rounded skill set, very good wrestling, and nice hard strikes in the middle. And you see so much heart. And you see that heart both inside the cage, but also with the hospitality and how welcoming they are outside. I mean, some of the nicest people you'll ever meet. They did great now. I don't remember off the top of my head how many gold medals they secured this tournament,
but they're definitely up at the top, and that's for a reason. I expect them to stay in the top 10 in the whole world, actually, in the IMMAF for a time coming. But for me, the standout star, it's got to be Rioev. Rioev looked amazing in there. I can't wait to watch him again. I'm sure he's going to go on to do big things, and I wouldn't be surprised if we see Rioev in the UFC in 3-4 years, something like that, because he walks around like a champion. You know, he's got the attitude, he's got the style, he's got the swag. Can't wait to see more of him, and I can't wait to return to Tajikistan because I want to come back here. It's been a blast. Yeah, it was. I mean, it was the first big IMMAF tournament in your country, right? Yeah. Hey, you know, the start of the tournament is always difficult. It was the first day, and it was what really important is. It was every single day better and better. Хочу поблагодарить TAJMMAF за то, что дали мне такую возможность выступить на чемпионате Азии. Давно мечтал, честно. Так сложилось то, что, можно сказать, я остался без боев, и Федерация TAJMMAF вытащила меня и дала такую возможность. Я хотел отобраться на мир, но я не знаю, возьмут меня или нет. Но я буду работать, и, иншаллах, отберусь на мир. Даврон Джураев, спасибо вам большое за то, что вы доверили. Я очень сильно благодарен вам. Спасибо вам большое. TAJMMAF, я вас люблю. Отабек ҳамчун варзишгар эҳтимол аст ки чемпионати ҷаҳонро агар мо истиқбол гирем ҳамин гуна натиҷаҳо ба даст хоҳем овард. Насиб бале мо алакар боз зиёдтар меҳнат мекунем ки боз дар чемпионати ҷаҳон бо сатҳи баланд иштирок кунем, худро намоиш кунем ва ҳаракат мекунем ки дар он ҷо суруди миллии Тоҷикистон дар он ҷо садоти аст. من باوری دارم که اگر که این مسابقه در جمهوری تاجیکستان چمپیونات جهان شود، خیال میکنم باز سختش زیادتر میشود، یکی از بهترین مسابقه ها میشود. اطراف برگزار کردن چمپیونات جهان رو در تاجیکستان از پرزیدنت IMMAF سوال کردیم. Absolutely fantastic. So you know, we want to come back. I think this is just a taste of what's more to come, and we want definitely to hold a world championship in Tajikistan. این عکس از چمپیونات آسیا اوید با صنعتی مهاربه‌های омехтаи غیرکسبی در دوشنبه است. برای ما در کجا گرفتن عکس نوبتی نه، دستبالا گردیدن تیم تاجیکستان مهم باشد. با این دستاورد عباره تاجیکستان به پیش رو میتوان در کتاب تاریخی MMA یا خود صنعتی مهاربه‌های омехта با حرف‌های زرین نوشته کرد. تاجیکستان به پیش.